бар асоси як тарҳи муштарак сафорати ҷопон дар тоҷикистон маркази ҷумҳуриявии илмии ҷарроҳии дилу рагҳоро бо таҷҳизоти муосири ҷарроҳӣ ва назорати маризон пас аз ҷарроҳӣ ройгон таъмин кардааст. ин таҷҳизот аз дастгоҳҳои муосири ултрасадо, кардиомониторҳо, дефибрилляторҳо, кардиографияи барқӣ ва таҷҳизоти дигари ҷарроҳӣ иборат аст. Использование этого полученного оборудования, количество хирургических операций увеличилось, и также заметно улучшилось качество медицинских услуг в нашем отделении. ин дуввумин кӯмаки сафорати ҷопон ба маркази ҷумҳуриявии ҷарроҳии дилу рагҳо аст, ки ҳазинаи маҷмӯии он ба $170,000 амрикоӣ баробар мешавад. ба дунболи ин кӯмакҳо маризон аз беҳтар шудани шароити нигоҳубин дар ин бемористон суҳбат мекунанд. табибони марказ мегӯянд бо фароҳам шудани шароити мусоиди фаннӣ анҷом додани ҷарроҳиҳои мушкили қалб ва рагҳо дар бемористони онҳо мумкин шудааст, ки дар гузашта ғайриимкон буд. дар ҳамҷа мо шароит дорем ки ҳама намуди ҷарроҳии дилро гузаронем. ҳамин коргарони моянд ки дар олмон, дар япон, дар эрон, дар русия таҷрибаомӯзӣ карда таҷрибаҳои хуб гирифта омадаанд. дар тӯли 20 соли ахир давлати ҷопон дар тоҷикистон бештар аз 350 тарҳи иҷтимоиро ба маблағи умумии $28.5 миллион амрикоӣ сармоягузорӣ кардааст. ва ин кишвар дар соли гузаштаи 2016 эълон карда буд, ки дар бахшҳои маориф, тандурустӣ ва иҷтимоии тоҷикистон ба миқдори $535,331 кӯмаки билоиваз ҷудо хоҳад кард.